ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ва ё барои зиёд кардани мӯи сар ва ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ва ё барои зиёд кардани қувва ба шумо ёрӣ мерасонад ва инчунин доруҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳо бо нархи арзон. Дастсафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 5 соат карда мешавад. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. ҳар як шахсияте ки дар Федератсияи Россия мехоҳад ки таксӣ кор кунад, шаҳрвандои хориҷиро депортатсия намекунанд. 3 сола стажи корӣ дошта бошад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷа. Тамошобинони азиз, имрӯз мо дар як мавзӯи муҳим гап мезанем ки тааллуқ дорад ба ҳар як шахсияте ки дар Федератсияи Россия, яъне дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор дорад. Ба ҳамин хотир то охири навора тамошо кунед ва як ахборот, як қарори нав барои шаҳрвандони хориҷӣ аз ҷониби ҳукумати Федератсияи Россия пешниҳод шудагиай ба шумо мефаҳмонем, бо диққат гӯш кунед. Аввалин ин мебошад ки шахсиятҳое ки дар Федератсияи Россия ба ҳайси ронанда, яъне ки таксиронӣ мекарданд, кору фаъолият мекардану таксӣ мегаштанд, шурӯъ карда аз 14 август бо қарори нави ҳукумати Федератсияи Россия оиди шахсиятҳое ки таксӣ кор мекунанд рейдҳо шурӯъ шудагиай. Яъне ки чӣ гуна рейдҳо? Ҳар як шахсияте ки дар Федератсияи Россия кор ва фаъолият мекуна бо ҳайси ронанда, аз инҷа пас ба ронандаҳо иҷозат метиҳанд барои кор кардан 8 соат. Яъне ки аз 8 соат зиёд дигар кор кардан иҷозат нест барои шахсиятҳое ки кори таксӣ мекунанд. Ва барои ин чиза идора кардан як системаи нав ҳукумат ҷорӣ кардагиае ки KIS-ART меган номи системара, ва ин система ҳамаи ҳамун ширкатҳои таксиронира назорат мекунад. ҳамун таксопаркое ки шумо дар уҷа номнавис кардагиен, кору фаъолият мекунен, ин системаи KIS-ART ана ҳамвора ҳамаша назорат мекунад, то ки ҳар як ронанда аз 8 соат зиёд кор накунад. Ва дар инҷа чандин сабабҳоро овардагӣ ҳастанд ки мисол аз 8 соат зиёд кардан аллакай барои одамизод, барои ҳамун ронанда хавфнок ба ҳисоб мерава. Мисол хобуш мегира ё монда мешава. Ба ҳамин хотир ҳукумати Федератсияи Россия баҳри хориҷиён ҳамин гуна қарор бировард. Ва инчунин ҳукумати Федератсияи Россия боз қайд намуд ки шахсиятҳое ки праваи давлати худшона доранд, аз инҷа пас наметавонанд ки ба ҳайси ронанда таксӣ кор кунанд. Яъне ҳар як шахсияте ки дар Федератсияи Россия мехоҳад ки таксӣ кор кунад, вай бояд праваи Федератсияи Россияро дошта бошад ва дуюмин ки 3 сола стажи корӣ дошта бошад, баъдан кору фаъолият кардан мумкин аст. Ва барои ана ҳамин мақсад ба қайд мондану праваи русиро пешниҳод кардан то 1 сентябра иҷозат додагианд шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон ва шаҳрвандои Узбекистона ки бираванд дар ҳамун таксопаркҳои худшон аз сари нав номнавис кунанд, аз сари нав ба қайд бигиранд. Ва инчунин боз як шарти дигар пешниҳод кардагианд шахсиятҳое ки таксӣ кор мекунанд. Бисёри нафарҳо ва ё худшон медонанд ки пештар у қадар назорат намекарданд, вале то 1 сентябра ҳамихе мешавад ки дар ҳар як таксопарке ки шумо кор мекунен, ҳар саҳар мерен, аз муоинаи техникӣ мегзарен ва аз муоинаи тиббӣ мегзарен, баъдан ба шумо роҳхат метиҳанд барои ҳамун рӯз 8 соат кор кардан. ин буд як маълумот дар бораи шахсиятҳое ки таксӣ кор мекунанд. Ва маълумоти дигар дар мавриде ки шахсиятҳое саволҳо пешниҳод мекунанд ё шахсиятҳое мегӯянд ки патент боша ё ки набоша айни ҳол. чхеле ки ба ҳамаи мо маълум аст, то моҳи сентябра бо қарори президенти Федератсияи Россия шаҳрвандои хориҷиро депортатсия намекунанд. Яъне ҳар як шахсияте ки агар айни ҳол бе патент кору фаъолият кунад дар Федератсияи Россия, дар ҳоле ки рейдҳо мешава, айни ҳол рейдҳо ташкил кардагианд, шахсое ки бе патент кор мекунанд дастгиршон мекунанд ва ба ФМС мебаранд, 5000 рубл ҷаримашон мекунанд. Ва агар ки бори дуюм дастгир кардан боз бе патент, аллакай аз 2 маротиба зиёд административни правонарушения мешава, запрет на въезд мешава. Яъне ки аз 2 маротиба зиёд шумо ҷарима супориден, ана ҳамун ҷаримаи супоридагии шумо дар база сахранӣ чида
меиста ва дар ҳоле ки ҳамин қарори президенти Федератсияи Россия ба итмом расида депортатсия кардан сар шид, шахсиятҳое ки дусе маротиба ҷарима споридагиянд имкон ҳастад ки депортшон кунанд аз Россия. Ба ҳамин хотир айни ҳол ҳар як шахсияте ки кор ва фаъолият кардестай патент надорад, брен ба шуъбаҳои маҳаллии зистихтон муроҷиат кунед, ба ФМС брен патент ва регистратсияи хитона туғрӣ кунед. Ва боз дар ҷа як саволи дигар ба миён меояд ки бисёри нафарон мегӯянд мо дар дигар шаҳр патент кардагием, оё метавонем ки ба патенти худмон ба дигар шаҳр бирем кору фаъолият кунем? Мутаассифона бародарони азиз намешавад. Мисол мегирем, агар шумо дар Санкт Петербург кор мекунед, патент доред, дар ҳоле ки Москва меоед, дар Москва аз сари нав регистратсия мекунед ва аз сари нав шумо бояд патент бигиред, дастрас кунед. Агар аз рӯи қонуни Федератсияи Россия худаш бигирӣ, мисол аз дигар шаҳр вақте ки патент доред дигар шаҳр меред, қонунгузории Федератсияи Россия худаш иҷозат додагӣ аст ки переоформилят кардани патент мумкин аст. Вале мутаассифона ин чиз баҳри шаҳрвандои хориҷӣ ба назар намерасад. Аз ҳоле ки шумо ба дигар шаҳр сафар мекунед, бояд ҳатман аз сари нав духтур бигзаред, имтиҳон бисупоред ва ҳуҷҷатҳои худтона барои дастрас кардани патент пешниҳод кунед, дастрас кунед. тамошобинони азиз, ҳамин як-ду ахбороти муҳиме буд ва мо хостем ки ба шумо пешниҳод кунем. Аввалин ахборот оиди рейд барои таксистҳо ва дуюмин ахборот оиди шахсиятҳое ки бе патент кору фаъолият кардастанд. Ва умед дорам ки аз фаҳмондагиҳои мо дуруст дарк карден фаҳмиден. Агар ягон саволи дигар ба миён омад, метавонед ки дар комментария саволтона бинависонед ва дар канали мо обуна шидана фаромӯш намекунед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.